салому дуруд ба бинандагони азизу гиромиқадр. хоб муроҷиати ма ба ӯ шахсоне ки нисбати ман нисбати бобо нафрат дорен, ягон фикрҳои ботил дорен, ягон гумонҳои бад дорен, аз шумо хоҳиш мекунем ки пушти экран биёен суҳбатҳо кунему комментарияҳои қабеҳ нанависед. оиди кепка, оиди очки, оиди чала, оиди соат ман тайёрам ки пушти экран қатъи шумо суҳбатҳо кунам. барои чӣ шумо нисбат ба ман инқадр нафрат дорем? Ман аслан фикр мекунам ягон душман надорам. шумо чӣ қадр ба ман душманӣ меварзед? барои чӣ? агар шумо бихоҳед қатъи ман суҳбат кунем ва лоиқасам номерои телефони ман ҳастай, бироед ман қатъи шумо мебурам связа, мерем як суҳбати бародаронаи беғаразона мекунем. комментария қабеҳ нанависед.